салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо анҳамин хел як печени бо арахисро тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин печени ба мо лозим аст орд, маска, шакар, сметана ва чормағзи заминӣ яъне арахис. Дар аввал мо ордро бо маска якҷоя мекунем. анҳамин хел кишид. Пас он ними шакарро меандозем. баъд аз шакар сметанаро меандозем. хамирро тайёр мекунем. ҳамин хел ки хамир тайёр шуд, мо онро ба ду қисм тақсим кардем ва ба муддати 10 дақиқа гузоштем ки дам гирад. дӯстони азиз, раҳмат ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед. агар ба шумо маъқул шуда бошад, ҳатман ба дӯстони худ ссилкаро равон кунед. хурсанд мешавем. баъдан мо чормағзҳои заминиро ҳамин хел аз тиёрка гузарондем. дар ин ҷо зуволаҳоро тунук мекунем ва ба рӯяш равғани маска мемолему. ҳамон чормағзи заминиро бо шакар ва 2 қошуқча сметана якҷоя мекунем. ҳамин хел тайёр мекунем. ин ҷо равғани маскаро об кардам, ҳамин хел мешакем. пас он ҳамон чормағзи тайёршударо ҳамин хел мемолем ба ҳама ҷояш ва мепечонем. хело бомазза ҳатман тайёр кунед. пушаймон намешавед. ҳамин хел ба зуволачаҳо тақсим мекунем. ҳамин хел ҳамашро тунук кардем, печондем. дар кафтун ба муддати 25-20 дақиқа мегузорем. ҳамин хел пухт, хело бомазза. хайр дӯстони азиз, то видеои оянда дар паноҳи худо бошед.